انا برادرای عزیز دنیا هم رکلامه ما میایم تگ رکلام میکنیم ما با کلی مردم غریب شرکت محیدین توصیه میتونم برای گذشتن گرانیسا این رقمشون مرمت زنگ بزنین شما را اولش خدا خیرش خدا ساق سلامت برده گرانیسا میارن شرکت محیدین در خدمت شما برین تماشا дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метавам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай Хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред